академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади бароҳ мондани ҳамкориҳои илмӣ, таълимӣ ва методӣ бо донишгоҳҳои хориҷи кишвар дар самти тайёр намудани мутахассисони соҳибкасб, баланд бардоштани савияи дониши устодону донишҷӯён, хизматчиёни давлатӣ дар курсҳои такмили ихтисос, омӯхтани таҷрибаи пешқадам барои баланд бардоштани сифати таълим тавассути технологияи ҳозиразамон, ташкил ва фиристодани устодон ба хориҷи кишвар ҷиҳати ширкат дар семинару ҷаласаҳо, конференсияҳои илмию байналмилалӣ ва табодули таҷрибаи якдигар фаъолият намуда, баҳри густариши ҳамкориҳо як қатор чорабиниҳои судмандро ба роҳ мондааст. дар ин бора Ғафурзода Абдухалил, ректори Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. Қайд гардид, ки дар 6 моҳи аввали соли 2021 бахши ҳамкориҳо оид ба табодули донишҷӯён ва устодони раёсати робитаҳои байналмилалии академия барои баланд бардоштани савияи дониш ва табодули таҷриба байни донишҷӯёни академия ва донишгоҳҳои хориҷи кишвар 39 нафар донишҷӯёни факултетҳои идоракунии давлатӣ ва муносибатҳои байналмилалӣ тавассути барномаи табодули академӣ дар донишгоҳи миллии Авроосиёгӣ ва донишгоҳи давлатии иқтисодии Урал тариқи онлайн таҳсил намуда, охири моҳи майи соли ҷорӣ бо муваффақият таҳсилро анҷом доданд. Инчунин гуфта шуд, ки дар ин давра академия бо ташкилоту муассисаҳои таълимии хориҷӣ 8 шартномаи ҳамкорӣ бастааст, ки 1 изҳороти муштарак, 2 эъломия ва 5 созишномаи ҳамкориҳоро дар бар мегирад. Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоди аст, ки дар тамоми сохторҳои идоракунии давлатӣ, чӣ дар соҳаи кишоварзӣ, чӣ дар соҳаи фарҳанг, чӣ дар соҳаи иқтисодиёт, сиёсат, мақомотҳои зебо, кадрои самти идоракунии давлатиро тайёр менамоянд. Исфандиёр Амакҷонов, Сайюра Шукурзода барои YouTube канали Ҷавонон ТВ.